санаи 1 марти соли ҷорӣ Эмомалӣ Раҳмон бо узви партияи коммунистии Чин ва роҳбари дафтари комиссияи корҳои хориҷии ҳизби коммунистии Чин Ян Цзечи мулоқот намуд. иттилоъ дод хадамоти матбуотии раисҷумҳур. дар мулоқот раис ҷумҳури Тоҷикистон кишвари Чинро шарики ҳамаҷонибаи стратегӣ арзёбӣ намуд. мавзӯи суҳбат дар мулоқот вазъи кунунӣ ва дурнамоии ҳамкориҳои ҳамаҷонибаи Тоҷикистону Чин аз ҷумла дар доираи муколамаи байни ҳизбҳо буд. бо назардошти ин таъкид шудааст, ки муносибатҳои ҳизбҳо ҷузъи муҳими муносибатҳои Тоҷикистону Чин буда ба таҳкими дӯстӣ ва ҳамсоягии некии мардумони ду давлат мусоидат мекунад, гуфта шудааст дар хабар. дар мулоқот инчунин масоили ҳамкории Тоҷикистону Чин дар соҳаи амният, мубориза бар зидди терроризм ва экстремизми байналмилалӣ, ҷинояткории муташаккили трансмиллӣ ва дигар зуҳуроти манфии ҷаҳони муосир баррасӣ шуд, ҷамъбаст кард хадамоти матбуотии раисҷумҳур. аз тарафи гранти Хитой маблағгузорӣ карда мешавад. Бинобар ин хитоиҳо асосан оле маблағ муайян шудагӣ ин вай ҳамун давра ва юани ваъо карӣ доллар гузарондагинда 230 миллион буд, 230 миллион доллар буд. бояд қайд кард, ки кишвари Чин қарздиҳандаи асосии Тоҷикистон мебошад. тибқи иттилои Вазорати молияи Тоҷикистон, қарзи берунаи Тоҷикистон дар аввали нимаи дуюми соли 2019 тақрибан 2,9 миллиард долларро ташкил додааст, ки аз он 1,5 миллиард зиёда аз 52% қарзҳои имтиёздодаи ҳукумати Чин мебошад. маълум аст, ки режими Раҳмон қаблан ба шарики стратегияш тақрибан 1,5 ҳазор километри мураббаъи заминҳои Тоҷикистонро дар ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки бо захираҳои сангҳои қиматбаҳо, уран ва минералҳо бой аст, тӯҳфа карда буд. Смотрит, говорит, ты на одну точку долго смотришь. Ты что, молитву читала? Если вниз смотришь, ты, говорит, ты тоже здороваешься. Ты намаз читаешь. ёдрас бояд кард, ки ҷумҳурии мардумии Чин тӯли солҳои дароз аст, ки сиёсати решакан кардани ҳуввияти исломии мусулмонони дар қаламрӯи ишғолшудаи Туркистони Шарқӣ зиндагӣ мекунанд, пеш гирифтааст. Я ему сказала, что? Я говорю, что у тебя мамы нету, сестры нету, как ты можешь вот это вот, как у тебя рука поднимается, вот так тебе делать? Он мне говорит, ты, говорит, смотри, ты на человека не похожа, как ты можешь моей мамой быть, как ты можешь моей сестрой быть? Ты на зверя, говорит, похожа, ты на свою морду, говорит, посмотри, ты на кого похожа.